Номи Худои меҳрубон, салом. Умедворам, ҳамагӣ хубу сиҳату солиму бардам ҳастед. Боз дар як суҳбати навбатӣ бо як барномаи нав дар хизмати шумо ҳастем ва дар барнома имрӯз меҳмон дорем ва меҳмони мо умри худро сарфи китоб, мутолиа, паҳн, нашр ва навиштани китоб карданд. Дар барнома ҳузур доранд муҳтарам Ҳотам. Ба барнома хеле хуш омадед. Ташаккур, ки даъвати моро пазируфтед. Бигӯед, ки имрӯз чӣ ҳолу аҳволе доред ва чӣ гуна зиндагиро паси сар мекунед? Ташаккур, саломат бошен. Хуб, дигар бо китоб ҳастем. Шояд ҳамин китоб аст, ки то имрӯз мехонему менависем, китобро ташвиқ мекунем. Тавре гуфтед, умри мо бо китоб сипарӣ шуд. Аз овони ҷавонӣ ба нашриёт ба кор омадем ва умри худро сарфи китоб кардем. Фақат дар ин байн 10-12 сол ба корҳои дигар машғул шудем, аммо боз ба китоб баргаштем ва имрӯз бо китоб ҳастем. Чӣ тафовутҳоеро шумо имрӯзҳо мушоҳида мекунед аз он давраҳое, ки як умри худро, як умри хеле хеле, масалан, фарз кардем, 50-60 сол умри худро ба китоб бахшидед? Имрӯз чӣ тафовутҳо аст миёни насли шумо ва насли мо ва имрӯзи ҷомеа? Чиро мушоҳида мекунед ва фикратон чи аст барои вазъи имрӯзи китобхонии мо? Аз оғози таърих, дар бомдоди таърих ҳанӯз тоҷик бо китоб пайвандӣ дошт. Бигирем ривоятҳои ориёиро, ки мегӯянд, нахуст одами ориёӣ яке буд Ману, дигаре Каюмарс. Ва мувофиқи ривоятҳои ориё-ҳиндуҳо, ки онҳо низ аҷдоди мустақими тоҷикон ҳастанд, нахуст одами онҳо Ману ном дорад ва яке аз аввалин китобҳоро Ману навишта буд, ки «Қонунҳои Ману» ном дорад ва имрӯз низ вуҷуд дорад ва чанд бор дар шаҳри Санкт Петербург ба забони русӣ низ тарҷума шудааст ва хеле китоби ҷолиб аст ва қонунҳои даврони ибтидоиро он гуна овардааст, ки имрӯз низ он қонунҳо дар хурди ҷомеаи имрӯзаи мо метавонанд шаванд. Ё ки, масалан, дар бораи ҳазрати Одам, ки нахустин паёмбар ва нахустин подшоҳ буд, мегӯянд, ки аввалин китоб ба номи ҳазрати Одам нузул шуда буд. Яъне тавре мебинем, ё ривоят аст, ё воқеият аст, зиндагии нахустини инсон бо китоб манша мегирад. Шумо хеле хуб гуфтед, ки мардуми мо, қавми мо ва мардуми ин сарзамин аз оғозин рӯзи, нахустин рӯзи таърих бо китоб тавъам буданд, бо китоб ҳамнишин буданд, бо китоб ҳамхон буданд. Вале агар баргардем бар асри имрӯз, асре ки ману шумо зиндагӣ дорем ва ҷомеае ки ману шумо зиндагӣ дорем, чаро дигар он китоб нақши худша дар ин ҷомеа надорад? Бештар мегӯянд, ки кишварҳое ки имрӯз қудратманд шуданд, вақте бо китоб, бо дониш, бо огоҳӣ сару кор гирифтан, қудратманд шуданд. Шумо ҳамчун як нависанда, як фарди огоҳ ҷомеа, чӣ омилро мебинед инҷа, ки мардум дур шуданд аз китоб, яъне китоб дигар он ҷойгоҳи худша надорад? Бале, дуруст аст. Дар солҳои тақрибан 30-40 сол пеш аҳолии Тоҷикистон тақрибан 3-3.5 миллион буд. Нашри китобҳо, тиражи китобҳо дар ҳамон солҳо 5, 7 то 10 ҳазорро ташкил медод ва мувофиқи омори ҳамон вақта дар Иттиҳоди Шӯравии собиқ ба сари ҳар як хонанда 10 китоб рост меомад. Ба ҷумҳуриҳои назди Балтика ба ҳар як хонанда 25 китоб рост меомад, вале барои аҳолии Тоҷикистон ба ҳар як хонанда ду китоб рост меомад, ки ин камтарин нишондод буд дар замони Шӯравӣ. Ва тиражи китобҳо, ки 7000-у 10 000 буд, дар ҳамон шабу рӯз ба фурӯш мерафт, харидор пайдо мекард. Мардум ба китобхонӣ хеле шавқу ҳавас дошт. Дар деҳкадаҳо, дар деҳҷойҳо, ки мо дар ҳамон ҷо калон шудем, мактаб хондем, чароғи барқ набуд, роҳи мошин набуд ва касе ки аз ноҳия ё ки аз шаҳр китоб мебурд ба қишлоқ, мо ба навбат номнавис мешудем, ки ҳамин китоба даст ба даст. Фақат барои мо як шабу як рӯз. Вақт дода мешуд, ки мо ҳамон китобро хонем, пага ба дигар кас диҳем. Барои ҳамин шаб хоб намекардем. Ман дар ёдам ҳаст, модарам дар пеши чароғи карасинӣ либосдӯзӣ мекарданд бо мошинаи дастӣ. Дар он гӯша ман болои курпача ба шикам зада шаб то саҳар ҳамон китобро мехондам, ки пагаҳ бурда супоридан дар кор. Ин хел шавқу ҳавас доштем. Ҳеҷ як китобе ки тоза нашр мешуд, нохонда аз дасти мо намемонд. Вале мутаассифона имрӯз он ҳол дида намешавад. Аҳолии ҷумҳурии азизи мо 10 миллион нафар шуд. Тиражи китобҳо камтар шуд, то аз 500 то 1000. Хуб, бисёр нависанда мегӯянд 200-300 китоб нашр мекунанд, ҳатто ба фурӯхта наметавонанд. Танҳо ҳамин силсилаи ахтарони адаб 50 ҷилд буд, ҳамон 5000 чоп шуд. Хушбахтона ҳамонам харидор пайдо кард. Лекин дигар асарҳо бо вуҷуди он ки аҳолии зиёд шудааст, ба фурӯш намеравад. Шумо фикр мекунед омилаш чи аст, устод, барое ки ин ҷавонон? Чанд чиз аст. Чанд чиз аст. Аввал ин ки васоити дигари ахбори омма, хусусан васоити интернетӣ зиёд шуд. Хусусан ҷавонон ба интернет рӯ оварданд ва китоб фаромӯш шуд то ҷое. Ин як сабаб. Ҳоле дар ин бора боз суҳбат хоҳем кард. Сабаби дуюм ин ки пеш як системаи савдои муназзами китоб буд. Масалан, дар 4000 деҳа буд дар Тоҷикистон. Дар ҳамин 4000 деҳаи калон дар мағозаҳои хӯрокворӣ ё ки хоҷагӣ як гӯшаи китоб вуҷуд дошт ва ҳамун китобҳо ба деҳаҳои дур мерафтанд. Ва тасаввур кунед, ки 4000 китоб аллакай ба деҳаҳо мерафт. Ҳатман дар он деҳа он хонанда худша пайдо мекард. Ин як. Дуюм, дар марказҳои тамоми ноҳияҳои ҷумҳурӣ мағозаҳои китоб вуҷуд дошт, ки аз тариқи ҳамон идораи савдои китоб расонида мешуданд. Сеюм ин ки нархи китоб арзон буд, имтиёз дода мешуд ба китоб. Имрӯз нархи китоб аз он хусус қимат шудааст, ки барои як китоб 5 маротиба андоз баста мешавад. Якум ин ки вақте мавод аз хориҷ меояд, коғазу картону рангу васоити чоп, аз гумрук андоз ситонда мешавад як маротиба. Дуюм, вақте ки ба корхонаи идораҳои фурӯши коғаз омад, коғазро мефурӯшанд, онҳо ӯ андози гумрукро сари ин коғазу маводи чопӣ илова мекунанд, зам мекунанд ва ба фурӯш мебароранд. Хуб, 2 маротиба. Вақте ки нашриётҳо, матбааҳо коғазро мехаранд, маҳсулот чоп мекунанд, инро ба фурӯш мебароранд, сари ин андоз зам мекунанд. 3 маротиба. Вақте ки харидорони инфиродӣ китобро аз матбааҳо мегиранд, аз нашриётҳо мегиранд, боз инро ҳам сари ин бо андоз ва ҳаққи худро боз илова мекунанд. Яъне 4-5 маротиба андоз сари як китоби бечора зам мешавад ва аз қудрати харидории хонанда, китобдӯст берун мешавад. Мана ин сабабҳои асосии кам таваҷҷӯҳ кардани хонанда ба китоб аст. Ва аз ҳама зиёдаш ин ки масалан як китобе ки имрӯз чоп мешавад, тасаввур кунед ки 50 сум, 60 сомонӣ аст. Воқеан гарон аст барои як харидор. Хуб, як дона, 2 дона китоб як моҳ мегиред, лекин ин қадар китобе ки китоби зиёд бароварда мешавад, тамоми онро Харидорӣ карда намешавад. Дар бораи нархи китоб мегӯед, вале ҷомеа, масалан бигирем шаҳри Душанбе, барои хариди дигар чизҳо масалан доранд, ин қудрата доранд. Масалан бибинем, як шаурма аст, як гамбургер аст, як чиз аст, 50-60 сум мехарад ва мехӯрад, ё масалан як чизи дига. Чаро шумо фикр мекунед, ки ин гаронтар меафтад китоб, яъне барои хонанда, ё оное ки китоб мехонанд, пул надоранд, устод? Воқеан дуруст аст. Онҳое ки мехоҳанд китоб харанд, пул надоранд. Онҳое ки имкони китобхарӣ доранд, намехаранд. Намехаранд, намехонанд. Ва мана ҳамин, сарфи назар аз ин, мо туҳмат карда наметавонем, ки мардуми мо тамоман аз китоб дур. Албатта ҳастанд, бале, мардум аз китоб мехонанд, китобдор ҳастанд. Таи 3-4 соли охир аз тариқи нашриёти «Адиб» дар пойтахти кишварамон, дар тамоми, қариб тамоми минтақаҳои кишварамон, дар шаҳру ноҳияҳо намоишфурӯши китоб ташкил кардем ва дидем, ки чӣ гуна бо шӯру шавқ мардум китобҳои дӯстдоштаи худро мехаранд. Ва боре ҳам дар бинои Театри опера ва балет он гуна тела-тела шуд, ки гумон мекардед, ягон моли бисёр камёфти хориҷӣ фурӯхта истоданд. Ва ростӣ ки одам ба риққат меомад, ашкои чашм қариб бирезад, ки ҳамин халтаҳо пури китоб мардум берун мешуданд. Шумо дар замони Шӯравӣ дар чанд нашриёт кор кардед ва аз вазъи китоб огоҳӣ доред. Ҳамон вақтам кадом қишр ва кадом минтақаи Тоҷикистон бештар китоб мехонд? Ҳамин эҳсос мешуд, ки кадом қишр таваҷҷӯҳ дорад ба китоб ва кадом минтақа бештар? Ростӣ, ин чиз аз тариқи ягон идораи оморӣ Назари шахситон, устод, мехоҳам бифаҳмам, ки чӣ хел буд масалан. Ин хел буд, ки ду марказ ё ду идораи савдои китоб вуҷуд дошт. Яке идораи савдои «Тоҷиккитоб», ки дар назди Вазорати фарҳанг ё вазорати Кумитаи табъу нашри Тоҷикистон воқеъ буд, дигаре «Тоҷикматлубот» буд, ки асосан ин идораи савдои китоб барои шаҳр ва ноҳияҳои атроф китобро таъмин мекард ва идораи «Тоҷикматлубот» барои шаҳру ноҳияҳои тамоми ҷумҳурӣ, аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон то Суғд, то Хатлон, то водии Рашт он идора тақсим мекард. Ва китобро онҳо мувофиқи дархост мувофиқи шумораи аҳолӣ тақсим мекарданд. Ё ин ки масалан, агар тиражи китоб 7000 мебуд, пеш аз он ки китоб чоп шавад, комиссияи савдои китоб ташкил мешуд ва ҳар як китобро, масалан, «Тоҷикматлубот» мегуфт, ки ман аз ин китоб 2000, 3000 дархост мекунам, «Тоҷикматлубот» мегуфт, ман аз ин китоб 4000, 5000 дархост мекунам, ва нашриёт мувофиқи ҳамун китобро чоп мекард ва дигар ҳеҷ мушкиле надошт, чоп мекард ба тақсим мекард. Тақсим мекард. Кори савдои китоб кори ин идораҳо буд ва онҳо мувофиқи шумораи аҳолӣ ва мувофиқи тиражи китоб, теъдоди нашри китоб, китобро ба ноҳияҳо, ба шаҳрҳо равон мекарданд. Ва гуфта намешуд, ки кадом қишр зиёд китоб мехонад. Албатта, дар сафи пеш, пеш аз ҳама зиёиён буданд, муаллимон, зиёиён, кормандон, ходимони давлатӣ буданд. Ва ман бисёр медонам, ки ҳатто деҳқонҳо дар деҳа, вақте мо хурд будем, деҳқонҳо ҳамун китобҳое ки мо навбат месодем, дар он шумор деҳқонҳо ҳам буданд. Агар имрӯз дар маркази шаҳри Душанбе, худоро шукр, нисбати солҳои пештара 10 марказ ё 12 маркази фурӯши китоб бошад, инҷо бештар китобҳое, ки ба савдо мераванд, нависандаҳои хориҷӣ ҳастанд ва ба забони русию инглисӣ. Яъне ба забони русию инглисӣ мардум имрӯз бештар мехонанд, дида ба забони тоҷикӣ. Ва масалан, агар як нависандаи мо дар сол 200 дона китоб ба фурӯш барорад ё 100 дона, як нависандаи хориҷӣ баъза то 500-600 китоб ба фурӯш меравад. Фикр мекунед, чаро, устод, чунин аст? Нависандаҳои мо наметавонанд ҳарфи рӯза бигӯянд ё навиштаҳошон рақобатпазир нест бо нависандаҳои берун, ё шумо чӣ омила дар инҷа мебинед? ки аз русӣ дида аз тоҷикӣ дида бештар ба русӣ мехонанд ва нависандаҳои хориҷӣ бештар ба савдо меравад аз он чизе ки мо мушоҳида мекунем, мебинем. Ростӣ, ман гуфта наметавонам, ки нависандаҳои рус ё хориҷӣ бештар ба фурӯш мераванд, зеро ки дар миёни он китобҳое, ки мо тарҷума мекунем ба забони тоҷикӣ ва нашр мекунем, китобҳое ҳастанд, ки ба фурӯш мераванд, ва китобҳое ҳам ҳастанд, ки чандон ба фурӯш намераванд. Ҳамин гуна китобҳои нависандагони тоҷик низ қисмати зиёдашон талабгор доранд, ба фурӯш мераванд. Имрӯз низ асарҳои устод Айнӣ, Ҷалол Икромӣ, Сотим Улуғзода, тамоми асарҳошон чандин маротиба мо нашр кардем, аз тариқи нашриёти «Адиб» ба фурӯш рафтанд ва имрӯз дар рафҳои мағозаҳои китобфурӯшӣ ва дар анбори нашриёти «Адиб» вуҷуд надоранд. Ё ки асарҳои, масалан, бачагонаи Пӯлод Толис, асарҳои Мутеълу Наҷмиддинов ва бисёр асарҳои дигар имрӯз талабгори зиёд доранд ва ҳар ҷо ки мо мулоқот мекунем бо китобхонҳо, онҳо дархост мекунанд, ки ҳамин китобҳоро мо пайдо карда натавониста истодем. Пештар, масалан, дар нашриёти «Адиб» шӯъбаи тарҷума вуҷуд дошт, ки ҳар сол тақрибан як 100-150 китоби адибони кишварҳои хориҷӣ ба забони тоҷикӣ тарҷума ва нашр мешуд. Имсол, имрӯзҳо дар нашриёт, масалан, ин кор дида намешавад. Дар як сол як ё ду, се китоб ҳамагӣ нашр мешавад ва он ҳам боз бознашри он нашрҳои дерина аст. Сафи тарҷумонҳои тоҷик, ки аз забонҳои дигар ба забони тоҷикӣ тарҷума кунанд, кам шудааст ва аз сабаби он ки ҳаққи заҳмат, масалан, ҳаққи заҳмат, ҳаққи қалам кирои он заҳмати тарҷумонӣ намекунад, шояд аз ин сабаб бошад, бисёриҳо даст мекашанд. Дар асри имрӯз як масъалаи дигар ба вуҷуд омад: чиро бихонем? Яъне имрӯз баҳс сари он аст, ки на ҳама чизро бояд хонд ва бояд тавсияҳо бошад, роҳнамоҳо бошад. Барои ҷопониҳо, фарз кардем, онҳо бояд ҳатман осори Муракамиро бихонанд, ё барои доғистониҳо Расул Ғамзатов хонданаш ҳатмӣ аст, ё масалан барои англисҳо Шекспиру барои русҳо Толстой. Мо киро бояд, устод, хонданамон ҳатмӣ аст ва чӣ китобҳоро бояд бихонем, устод, дар қадами аввал ва бояд ҳамаи мардум бихонанд онҳоро, ки китоб бояд бихонанд? Ба ин савол посух додан душвор аст, зеро ки адабиёти мо он гуна фаровон аст, ки ва он қадар бою ва он қадар беназир аст, ки аз байни онҳо ҷудо кардани дусе китоб хеле мушкил аст. 50 ҷилди силсилаи «Ахтарони адаб» аз устод Рӯдакӣ ва ҳамасрони устод Рӯдакӣ то адибони муосири имрӯз ба нашр расид, ки дар он силсила беҳтарин асарҳои адибони классик ва имрӯзаи тоҷик ҷой дода шудаанд ва ҳанӯз ҳам фарогири тамоми он чизе, ки дар гузашта мо доштем, ин силсила буда наметавонад. Шояд 200 ҷилд, шояд 500 ҷилд нашр карда шавад, то ин ки қисмате аз он адабиёти бисёр ғании моро фаро гирифта тавонад. Ҳанӯз ҳам чунин асарҳо ва чунин адибон, шоирон, нависандагоне ҳастанд, ки мо ҳатто номи онҳоро нашунидаем, вале вақте асарҳои онҳоро мехонед, дар як сатҳи хеле баланд навишта шудаанд. Ва ақаллан имрӯз агар ҳамин 50 ҷилд осори классикон ва имрӯзони мо имкони хондан бошад, хеле хуб аст. Ҳар як одам аз худаш метавонад суол кунад, ки дараҷаи маърифати худро дар дили худ метавонад муайян кунад. Фарз кардем, аз худаш суол кунад, ки чанд китоб хондааст. Агар гӯяд, ки ман 50 китоб хондаам, ҳанӯз ба роҳи маърифат ворид нашудааст. Чанд рӯз пеш ба ман як мусоҳиба фиристодан, як қисмати кӯтоҳ дар телефон як кас, як нафар хоҳиш кард, ки ҳамина бибинед. Аз як шоираи ҷавон савол мекунанд, ки шумо чӣ қадар китоб хондед? Мегӯяд, ман охирон китобе хонда будам соли 1995 буд ва баъд он дигар ман китоб нахондам ва шеър менависад. Оё ин хеле мумкин аст, устод? Ин хел чӣ на, хайр, не. Ман давоми суҳбатам ин буд, ки камаш агар одам 100 китоб хонда бошад, метавонад, ки дар оғози роҳи маърифат шомил шуда. Фақат ба 100 хондани 100 китоб. Ана акнун он 200, 300, 400 то 1000 ин дараҷаҳои паймудани роҳи маърифат аст. Ва вақте ки одам аз худаш суол кунад, ки ман 100 китоб хондам, ман ҳанӯз дар оғози роҳ ҳастам, ҳанӯз ба маърифат ноил нашудам, нарасидам. Вале вақте вай 500 китоб хондааст, метавонад бигӯяд, ки ман дар нимароҳи маърифат ҳастам. Ва 100 китоб хонданам хеле хуб аст, дар роҳи маърифат ворид шудан инам кори хуб аст. Ва одаме ки китоб намехонад, мисли он шоира, хай ман намедонам, намешавад, ҳеҷ намешавад, ки имкон надорад, ки ақаллан шеъри ҳамқаламоша нахонда бошад, шеъри ягон шоири дигарро нахонда бошад. Ин имкон нест, ки ягон шеърро нахонда шеър навишта бошед. Шумо дар нашриёт кор мекардед, устод, ва китобҳоро таҳрир мекардед ва умре бо китоб будед. Ба андешатон тақрибан худатон чӣ қадар китоб хондед ва мегуфтед, ки аввалин қадаме ки ба сӯи китоб кардед чӣ буд? Чӣ омил буд, ки шуморо самти китоб буд? Ҳамин чизи аввалин хондатон ёдатон аст, устод? Аввалин чизе ки ба самти китоб? Бале. Падарам, худо раҳмат кунад, омӯзгор буданд ва аз хурдӣ моро бо китобхонӣ одат кунонда буданд. Мо ҳанӯз 5 сола, 6 сола будем, ба мактаб намерафтем, лекин хати форсиро барои мо ёд дода буданд ва ҳофизро ман мехондам. Ҳамон як китоби ҳофиз доштем, ними варақҳош аввалаш канда буд ва як шеър аз ҳамон шеъри вай сар мешуд. Дар ёдам ҳаст: зоҳиди зоҳирпараст аз ҳоли мо огоҳ нест, дар ҳаққи мо ҳар чӣ гӯяд ҷои ҳеҷ икроҳ нест. Аз ҳамин ғазал оғоз мешуд ва аввалин китобхонии ман аз девони форсӣ хоҷа ҳофиз оғоз ёфта буд. Баъдан китобҳои дигарро низ вақте ки ба мактаб рафтему хатхон шудем, китобҳои дигари зиёдеро мехондем. Аз китобҳои устод Айнӣ оғоз карда будем. Деёдам ҳаст Аҳмади Девбанду Марги судхӯр. Ва ҳамин тариқ дилбастагии ман ба китоб аз хона оғоз ёфт, аз ташвиқи падару модарам. Ва нақши падару модар дар китобхон кардани фарзанд хеле бузург аст. Танҳо падару модар метавонанд фарзандро аз хурдӣ бо китобҳои мусаввари бачагона, бо китобҳои ҷолиб дар дили ӯ шавқи китобро бедор кунанд ва агар ҳамин шавқро дуруст бедор карда тавонанд, то охир алангаи ин шавқ хомӯш намешавад, меравад. Ва ҳамин гуна шавқи китоб, шавқи шеърнависӣ, шавқи эҷод аз хонадон дар дили ман пайдо шуд. Ҷои омӯзгорӣ ба нашриёти Ирфон ба кор омадем ва тақрибан 40-45 соли фаъолияти кории ман ба китоб бахшида шудааст. Асосан ҳамчун муҳаррир дар нашриётҳо кор кардем ва шумораи китобҳое ки зери таҳрири ман чоп шудаанд фаромӯш шуданд, лекин як вақтҳо ҳисоб карда будам, тақрибан 1000 китобро ман аз таҳрири ман гузошта будам. Яъне ки хондед он қадар китоб? Бале. Ӯ на танҳо хондан, не, хонда таҳрир кардан ва хатоҳои он китобро ислоҳ кардан, ки ин аз хондани оддӣ фарқ мекунад. Бале, бале. Ва ҳамчунин тақрибан 50-60 китоби дигарро ҳамчун таҳиягар дар нашри 50-60 китоби дигар таҳиягар будам, мураттиб будам. Аз ҷумла китоби ашъори мунтахаби Абулқосим Лоҳутиро аз силсилаи Ахтарони адаб соли 2020 соли 2020 таҳия кардаам, ки яке аз фикр мекунам яке аз нашрҳои беҳтарини осори устод Абулқосим Лоҳутӣ ба шумор меравад. Аз тарафи худ бошад, то имрӯз 29 китобам ба нашр расидааст. Ин нависандагӣ аз куҷо шурӯъ шуд? Аз кадом синф сар карде ва навиштан? Чаро фикр кардед бояд нависед? Ман ҳамчун шоир аз шеър оғоз кардам ва имрӯз ҳам шеърро ҳеҷ вақт тарк накардам, ҳарчанд ки ба соҳаҳои дигари илм рӯ овардам. Китоби шеърам то имрӯз ба нашр расидааст. Ҳамчунин 10 китоби илмиям ба нашр расидааст. Тарҷума чандин китобҳои осори адибони хориҷиро ба тоҷикӣ тарҷума кардаам. Як чизро мехоҳам қайд кунам, ки вақте дар Кобул дар солҳои шӯравӣ тарҷумон будам ва асари Илиадаи Ҳомерро гирифта ба форсӣ хондам дар тарҷумаи устод Саид Нафисӣ, он кас дар сарсухан навиштанд, ки Илиада Илиониро ба форсӣ тарҷума кардан имкон надорад. Ва ман гуфтам, чаро имкон надоштааст, ва таҷриба кардам. Як сатр, ду сатр, се сатр бо худ як китоби русияшро бурдагӣ будам ва албатта дар муқоиса бо тарҷумаи форсии Саид Нафисӣ. Ҳамин тариқ ман се достони калони Илиадаро тарҷума кардам, ки ду бор дар Тоҷикистон нашр шуд. Достонҳои шеъру достонҳои Пушкин, Лермонтов, асарҳои шоиру нависандагони Беларус, Полша, Украина, Ветнам, Қазоқистон, Ӯзбекистон, як силсила кишварҳои зиёдеро ба тоҷикӣ тарҷума кардам, ки ҳамашон нашр шуданд. Ва ҳамчунин ба таҳқиқоти таърихи ориёиҳо машғул ҳастам, ки дар ин бахш як асари сегона дорам бо номҳои Ҳинди гумшуда, Эрони гумшуда ва Помир таърихи гумшуда, ки ҳар яке 600-700 саҳифаро ташкил медиҳанд. Ва бори нахуст дар илми ориёишиносӣ собит намудам, ки Эрони бостон, он Эроне ки то Эрону Турон ҷудо шудан вуҷуд дошт, ин дар сарзаминҳои имрӯзаи Тоҷикистон, яъне аз дарёи Панҷ то дарёи Сир воқеъ гашта буд. Мебинам, ки ба барномаам се китоб доред. Якташа гуфтед, ки ашъори мунтахаби устод Лоҳутӣ аст ва ин ду китоби дигар. Мо натавонистем ҳама китоби шуморо албатта биёрем ва гуфтед дастраси худатонам нестанд китобо, ки ҳамаша инҷа биёрем. Ин чӣ китоб ҳастанд ва кай нашр шуданд ва чаро маҳз инҳоро ба барнома овардед, устод? Ман намунае аз эҷоди шеъриям Сухандоруро овардам. Чаро Сухандору, устод? Дар ҳамин инҷоам як эпиграф овардам. Азбаски ҳоли ҳамин сӯзандору хеле расм шудааст, тавре ки Абуалӣ ибни Сино мегӯяд, воситаи табобати бемор се чиз аст: гиёҳ ҳасту сӯзан ҳасту сухан ҳаст. Яъне аввал бо доруҳо табобат мекунад, баъд сӯзандору мегузаронад, баъд бо сухан ё баръакс. Масалан, гуфтам, ки зи сӯзандору озурда шуда тан, сухандору биё мебахшамад ман. Ба он хотир ки хуб хонанда худаш баҳо диҳад ба ин ашъору ба ин рубоёте ки дар ин ҷо ҳастанд. Ин намунаи аз 11 китоби шеърҳои ман буд ва китоби дигарам ҳамин шабу рӯз ба дасти хонанда мерасад бо номи Дуруд ва падруд. Фикр мекунам, баъд 1-2-3 ҳафта ба нашр мебарояд. Ин намунаи ашъори ман буд. Хуб, дар бораи устод Лоҳутӣ гуфтем. Гуфтем. Ва ин намунаи пажӯҳишҳои ман аст. Сарнавишти вожаҳо ном дорад. Ман аз ҷумла дар бахшҳои таърих, ҷуғрофияи таърихӣ, адабиётшиносӣ, забоншиносӣ, мардумшиносӣ китобҳо дорам. Дар чанд соҳаи эҷодиёт фаъолият дорам ва ин китоби сарнавишти вожаҳо бахши забоншиносии эҷодиёти маро ташкил медиҳад, ки дар ин ҷо чизҳоеро ман овардаам, ки дар илми забоншиносӣ имрӯз ҳанӯз мавриди таҳқиқу пажӯҳиш қарор нагирифтаанд. Масалан, гӯем ки пасвандҳои гумшуда, пешвандҳои гумшуда, вожаҳое ҳастанд, ки имрӯз дар забоншиносӣ аз ҳамчун калимаи сода дониста мешаванд. Масалан, калимаи овоз, озод, омор ё ки намак, нишастан ҳамчун калимаи сода дониста мешаванд. Лекин мо таҳқиқ кардем ва ошкор кардем, ки инҳо калимаи мураккаб ҳастанд. Ва устод, ин китобҳоро хонанда метавонад аз фурӯшгоҳҳои китоби Тоҷикистон? Ин китоб ба наздикӣ чоп шуд, тақрибан як моҳ шуд. Бале, метавонад ки онҳое ки ба забон шавқ доранд, ба фарҳанг шавқ доранд, метавонанд сарнавишти вожаҳо навиштаи муҳтарам Ҳотам аз китобфурӯшҳои Тоҷикистон дастрас кунанд. Ва чуне ки устод гуфтанд, бисёр китоби ҷолиб ҳастанд дар бораи вожаҳои гумшуда, он чизҳое ки то ҳанӯз таҳқиқ нашуданд дар илми забоншиносӣ. Як чизи муҳими дигар дар ин китоб аст, ки дар ин ҷо 2500 вожаи решаҳошон ягонаи дар забони тоҷикӣ ва русӣ вуҷуд дошта оварда шудааст, ки аз як реша. Ҷолиб, хеле ҷолиб. Инчунин як китоби дигар аз 11 китоби ашъори Ҳотам Сухандору, ин ҳам шумо метавонед аз фурӯшгоҳи китоби Тоҷикистон дастрас кунед, ки навиштаи муҳтарам Ҳотам ҳастанд ва гуфтанд, ки 29 китоб доранд. Албатта мо натавонистем китобҳои дигарро худамонам пайдо кунем ва устод гуфтанд, ки дастрасӣ надорам ба ҳамаи ин китобҳо. Биёед суҳбататонро хулоса кунед, ки барои насли имрӯзаи китобхон ва наслҳои ояндаи мо чӣ паём доред, чӣ андеша доред? Даъвогарони таърихи ниёгони мо онро ба ҳар восита ба номи худ муаррифӣ карда истодаанд. Хуб, албатта агар мо имрӯз наметавонем тамоми он сарзаминҳоро дубора ба дасти худ биёрем, вале он арзишҳо, он ёдгориҳое ки ниёгони мо аз худ боқӣ гузоштаанд дар сарзаминҳои берун аз имрӯзи Тоҷикистон, онро мо бояд ҳифз кунем, ҳамчун моли ниёкони худ аз они худ намоем. Ин ганҷи парешони ниёкони мо аз ҳудудҳои Хутан, Турфон дар ҷумҳурии Чин, аз ҳудуди кӯли Балхаш дар ҷумҳуриҳои Қирғизистону Қазоқистон то баҳри Каспӣ берун аз хоки мо мондаанд. Ва ин ганҷ, агар мо ин ганҷро аз худ накунем, таърих моро намебахшад. Барои ин чӣ лозим аст? Ҳушёриву бедории зиракӣ, омӯхтани таърихи ниёгон. Мо бе омӯзиши таърихи ниёгон наметавонем, ки имрӯзу ояндаи худро бисозем, зеро такягоҳи мо, пушту паноҳи мо ин он дастовардҳое ҳастанд, ки ниёгони мо эҷод карда буданд. Ман аз ҷавонони имрӯз мехоҳам, ки барои ин саъю талоши ҳамеша бо дониш дошта бошанд, бо китобхонӣ дошта бошанд, бо китобҳои гуногун, ҳам бадеиву ҳам илмӣ шавқу рағбат дошта бошанд, биомӯзанд, савияи дониши худро баланд кунанд, эҳсоси ватанпарварӣ, эҳсоси миллатдӯстӣ, ифтихор аз гузашта барои қавӣ кардани ҳуввияти миллии шахс, шахсӣ ва ҷомеавӣ бисёр арзишу бисёр саҳми бузург дорад. Танҳо дар ин ҷаҳони пургиру дор, дар замони муташанниҷи ҷаҳонишавӣ, танҳо кишварҳое устувор истода метавонанд, ки аз ҳар лиҳоз, ҳам аз фарҳангу маърифат, ҳам аз иқтисодиёт, ҳам аз ҷиҳати низомӣ, иҷтимоӣ, аз тамоми соҳаҳо бояд пурқуввату устувор бошанд. Дар он сурат мо дар ин ҷараёни хатарзои ҷаҳонишавӣ устувор буда метавонем. Ман аз ҷавонон хоҳиш мекунам, барои ватан, барои халқ, барои миллат, барои ояндаи ин миллат биомӯзанд, китоб бихонанд, донишҳои худро қавӣ созанд ва созандагони давлату ҷомеаи навини тоҷикон бошанд. Саломат бошед. Ва бори дигар ба бинандаи барномаи Китобхон ёдовар мешавам, ки дар суҳбати мо буданд нависанда, шоир ва як муҳаққиқ муҳтарам Ҳотам. Бори дигар ба барнома хуш омадед. Ин барномаи Китобхон буд. То барномаи оянда дар ҳифзу паноҳи Худо бошед. Худо ёру ёваратон.